салом ба мухлисони бошгоҳи Барселонаи бузург. Дирӯз сармураббии даста Хави Эрнандес нишасти матбуотӣ барпо намуд ва дар он ба саволҳои рӯзноманигорон посух дод. Аз ҷумла дар бораи Ферран Торрес, ояндаи Усман Дембеле, бозии имрӯза бо Мальорка ва дигар мавзӯъ суҳбат кард. Имрӯз мо дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Дӯстон, бозиҳои даставӣ баъди соли нав баргаштанд ва моро рақобатҳои ҷолиб интизор аст. Бозии марказӣ дар Англия байни дастаҳои Челси ва Ливерпул хоҳад гузашт. Ду дастаи мадридии Хетафе ва Реал баъди танаффуси зимистона бо ҳам во мехӯранд. Барселона бе бозингарони асосии худ бошад ба Мальорка сафар мекунад. А дастаи Роналдо Манчестер Юнайтед Вулверхэмптонро дар хонаи худ пешвоз мегирад. Фаворитони худро дар 1х метавонед интихоб намоед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барстратежӣ ссилкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Салом, соли нав ба ҳамаи шумо муборак бошад. Ман фикр мекунам ки Ферран Торрес трансфери беҳтарин барои Барселона аст. Торрес шахсан худаш хоҳиши дар Барселона бозӣ карданро дошт ва ман боварӣ дорам ки ӯ ҳатман маблағҳои барояш харҷ кардаро бо истеъдоду маҳораташ ҷуброн менамояд. Яке аз бартариятҳои Торрес дар он аст ки ӯ дар хатти ҳамла дар дилхоҳ мавқеъ бозӣ кардан метавонад, зеро ӯ истеъдоде дорад ки ҳам гол зада метавонад, ҳам партофти головар анҷом медиҳад ва ҳам ҳолатҳои гол задан эҷод карда метавонад. Барои трансферҳои нав бояд якчанд футболбоз Барселонаро тарк намояд ва ҳоло ман дақиқ гуфта наметавонам ки онҳо киянд. Сабаби асосии овардани Торрес ба Барселона ин буд ки ӯ таҳти роҳбарии Луис Энрике ва Хосеп Гвардиола собиқ сармураббиёни Барселона бозӣ кардааст ва ба услуби бозии Барселона ва тактикаи пешгирифтаи ман хеле зуд мутобиқ шуда метавонад. Ман хеле шодам ки бошгоҳ барои овардани Торрес ин қадар саъю кӯшиш намуд. Дар бораи Усман Дембеле гуфтаниам ки то ҳол ман намедонам ки ӯ шартномаашро бо Барселона идома медиҳад ё ин ки не. Агенти ӯ Муса Сисоко вазъияти музокиротҳоро бисёр мушкил гардонидааст. Намояндагони ҳардуи ҷониб корҳои худро анҷом дода истоданд ва ман аз Дембеле хафа нестам. Мо дар бошгоҳ мавқеи дақиқи худро дорем ва ман интизорам ки Кай Дембеле ба хотири эҳтироми ман ва бошгоҳ чораи арзандае меандешад. Бо Усмон шахсан суҳбат кардам ва ба ӯ фаҳмондам ки мо ба ӯ ниёз надорем ва барои мо хеле бозингари муҳиму боарзиш аст. Дембеле барои ояндаи Барселона аҳамияти бузург дорад ва яке аз бозингарони калидии даста дар оянда маҳсуб мешавад. Бо Дембеле ман фақат аз нуқтаи назари варзишӣ суҳбат карда метавонам ва масъалаи молии шартномаи ӯ бо Барселона ба ман тааллуқ надорад. То рӯзе ки Усмон дар Барселона қарор дорад, ба ӯ эътимод мекунам. Шахсан ман гумон мекунам ки Дембеле дар ягон дастаи дигар назар ба Барселона худро хушбахттар эҳсос намекунад. Ба Усман Дембеле расман ҳушдор медиҳам ки Барселона беҳтарин бошгоҳи ҷаҳон аст ва ман муаррифгари лоиҳаи варзишӣ ҳастам ки аз нигоҳи иқтисодӣ дида беҳтар аст. Акнун анҷоми музокиротҳои ӯро бо бошгоҳ интизор мешавем. Мо кӯшиш мекунем ки ба қадри кофӣ дар бозӣ бо Мальорка худро омода созем. Ҳоло мо дар ҳолати афтодаем ки сахт ба футболбозон ниёз дорем. Умтити бояд то бозӣ баргардад, вале 6 бозингари дигар гирифтори вирус ҳастанд. Мо ҳуқуқи шикоят кардан надорем ва кӯшиш мекунем ки бозии беҳтарини худро нишон диҳем. Бозии баскетбол байни Реал ва Барселонаро ба таъхир гузоштам, вале ман намедонам ки чаро мо бояд имрӯз бозӣ кунем. Бозӣ бо Мальорка бароямон хеле муҳим аст ва мо бояд ҳатман соҳиби 3 имтиёз гардем, то ки барои иштирок дар Лигаи Чемпионон рақобат карда тавонем. Дар бораи Марата ва Холанд ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам ва беҳтараш дар бораи футболбозони мавҷуд буда суҳбат намоем. Ферран ва Алвес хеле ба мо кӯмак хоҳанд кард. Тақрибан 18 бозингар аз ҳардуи даста дар бозӣ иштирок карда наметавонам ва ман намефаҳмам ки чаро лига бозиро дар рӯзи дигар намегузорад. Чунин бозӣ ҳатто ба худи мухлисон писанд намеояд. Педри, Ансу Фати ва Мемфис Депай ба наздикӣ бояд барқарор шаванд, вале дар бозӣ бо Мальорка онҳо иштирок карда наметавонанд. Реки Пуш ва Филиппи Каутино бояд дар тамринҳо исбот кунанд ки арзандаи дақиқаҳо дар бозӣ ҳастанд. Барои кам гардонидани фонди маоши футболбозон мо бояд баъзе бозингаронро ба фурӯш гузорем. Вазъият ҳар рӯз мушкилтар шуда истодааст ва ҳар рӯз як футболбози дигар ҷароҳат мебардорад, вале мо тамоми кӯшишро мекунем ки соҳиби 3 имтиёз гардем. Ба ҳама истироҳати хуб таманно дорам, гуфт Хави дар пресс-конференсияи Барселона Мальорка.
дӯстон, имрӯза бозиро интизор шед ва мебинед боз як бозингари дигар аз Ла Масия худро чӣ хел нишон медиҳад ва ҳамчунин кӯшиш мекунам ки 1 соат пеш аз бозӣ прямои эфир гузаронам. Дастгириатонро фаромӯш насозед, зеро барстратежӣ аз шумо подписчикон вобастагӣ дорад. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.